салом дӯстони азиз ва обуначаҳои канали Мошин TG, ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинҳои фурӯшии худона дар номеро дар рӯи экрани WhatsApp имода равон кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикротонро нависен. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунед. мегзарем ба навори имрӯза. Бо диққат то охирша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. Якум мошини фурӯшии Nexi Daiwa ки соли бароришиш 1994 ай. Объём-моториш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механика ай. Сӯзишвориш бензин, газ ай. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задагӣ. Мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. Ягон камтар расход дорад, берунаш дар сурат намоён ай. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 9500 сомон гуфтесай. бо савдо мешава. бо рубли ҳозира гардонем 64000 рубли русӣ мешава. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикротона нависем бародаро. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 соли бароришиш 2002 сол ай. объём-моториш 1.6 литр ай. коробка передачаш механика ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задагӣ. Мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Московский. нархша 13000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 87000 рубли русӣ мешава. бо савдоам мешава. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред бародаро. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии Opel Astra F ки дар кузови седан ай. соли бароришиш 1996 ай. объём-моториш 1.6 литр ай. коробка передачаш механика ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола танировка. 4 баллона бо дискои прастои нав задагӣ, пачка. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 35000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 233000 рубли русӣ мешава. бо савдоам мешава. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии Mercedes Sechka ки объёмния ки соли бароришиш 1998 ай. объём-моториш 1.8 литр ай. коробка передачаш механика ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола танировка. 4 та электропакет. 4 баллони нав задагӣ. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 65000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 433000 рубли русӣ мешава. бо савдоам мешава. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшии Opel Astra G дар кузови седан. соли бароришиш 2000 сол ай. объём-моториш 1.6 литр ай. коробка передачаш механика ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер. 4 та электропакет. монитор. седелни обогрев дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша 45000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 300000 рубли русӣ мешава.
бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии Opel Astra FI ки дар кузови седан аст. соли бароришаш 1993 сол аст. объём мотораш 1.6 литр аст. коробка передачаш механик аст. сӯзишвориш бензин газ аст. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара. нархша 20,000 сомон гуфтесай. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. ҳуҷҷатоша мекунам, мегам минус мекунам. боз савдоам мешавад. ба рубли ҳозира гардонем 133,000 рубли русӣ мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2102 соли бароришаш 2012 сол аст. объём мотораш 1.6 литр аст. коробка передачаш механик аст. сӯзишвориш бензин газ аст. яксола ҳуҷҷат дорад. яксола танировка. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина маладёжни кардагианд. мошин навай, беҳад навай, кам гаштагӣ аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара ай Москва овардагианаш берастамочкай 299,000 рубли русиш гуфтесай. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. имо, WhatsApp, Viber ҳамашон кор мекунад. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka соли бароришаш 1997 сол аст. объём мотораш 2 литр аст. коробка передачаш механик аст. сӯзишвориш бензин газ аст. яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони навзадагӣ. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 35,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 233,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 соли бароришаш 2007 сол аст. объём мотораш 2.4 литр аст. коробка передачаш механик аст. 4 баллони зимни, пачка задагӣ, кондитсионер, электропакет ҳамаш кор мекунад. седелниҳо обогрев дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша берастамочка 57,000 сомон гуфтесай. вақте ки растамочкаш куна 72,000 сомонаш гуфтесай. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман дар видеонавор лайк монед. фикротона баъди видеоро тамошо кунанд ҳатман дар комментария нависед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima ки соли бароришаш 2003 сол аст. объём мотораш 3 литр аст. коробка передачаш автоматик аст. сӯзишвориш танҳо бензин аст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% аст. мошин 4 баллони навзадагӣ аст. кондитсионер, электропакет ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 120,000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. ёздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2102 соли бароришаш 2004 сол аст. объём мотораш 1.6 литр аст. коробка передачаш механик аст.
сӯзишвориши бензин газай 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони навзадаги мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб нархша 12 000 сомон ҷой сумгириш бидай бо рубли ҳозира гардонем 80 000 рубли русӣ мешавад. Бо дига савдо намешавад. Номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. Хайр бародаро, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда хонобуду сарбаланд бошед.